Дайво Ланос солаш 97. Дайво Некси бачо солаш 96. Опел Астра G бачо солаш 1998. Опел Дути бачо солаш 2001. Hyundai Solaris солаш 2013. Опел Хаҷибек бачо солаш 94. Дайво Некси бачо солаш 96. Мошин савдо шид бачо. Дайво Ланос солаш 97. Чорта баллон нормальный. Диска хасла хача. Дарунаш. Дарои пеш электропакета, пробег 219 ҳазор, кондиционер дора, магнитола, коробкаш механика, люк надора. Моторш чанда? 16? Моторш 6 инжектор. Документ дора? То чанд? То 25 ноябр документ дора. Бензин, газ бензин? Газ бензин чанд сум? 13 ҳазор бо савдо мешавад. Номерои телефон чанд? 985 51 31 51. На бачо занг бизанем бо савдо мешавад. Дайво Некси бачо солаш 96. 7 моҳ ҳуҷҷат документ дора, 7 моҳ тонировка. 4 баллон навай, калпак задагиай. Салонаш потолокш кожный. 4 дар электропакетай. Пробегаш 256 ҳазор, кондиционер дора, коробкаш механика, магнитола. Моторш чанда яка? Моторш 1.6 простой. Газ бензин яка? Газ бензин. Тонировкаш хати ҳуҷҷатш 7 моҳӣ. Чанд сумаш гуфтен ака? 18 бо савдо мешавад. 18 ҳазор бо савдо мешавад. Я номери телефон мети ака? 901 60 14 60. На бачо занг бизанем, хати ака бо чақчақ кунем. Опел Астра G бачо солаш 1998. Задний 4 баллон навай, 4 диска заводская яхчай, салони қафо. Люк надора. Ду дари пеш электропакет. Пробегаш 358 ҳазор, кондиционер кор мекунад, коробкаш механикай. Моторш чанда? 1.6 простой. Моторш 1.6 простой. Газ бензин яка? Газ бензин? Газ бензин. Гази евро 4 задагиай. Чанд сумаш мегӯян ака? 35 бо савдо мешавад. Я номери телефон мети ака? 907 69 10 70. Моторш 1.6 16. Моторш 1.6 16. На бачо занг бизанем, каси ака савдо. Опел Дути бачо солаш 2001. Задний вид. Чорта баллон нава. Диска заводской яхче. Салонаш чехол кашидагиай. Люк надора. 4 дар электропакетай. Пробегаш 404 000, кондиционер дора. Коробкаш механик, магнитола. Люк надора. Газ бензин аст? Газ бензин. Моторш як гашти 16. Документош чанд қай дига? Қай тонировкаш ардеш? Документош 9 қай тонировкаш. Чанд сумаш мегени ира? 43 000 бо савдо мешава. Номери телефон мети? 001 44 54 01. На бачо. Занг бизанен қати суи мошин. Бохтон чақ-чақ. Hyundai Solaris. Солаш 2013. Задний вид. 4 баллонш навай, талпак задагиай. Сиденьёш кожный. Дали пеш электропакетай. Пробегаш 212 000, кондиционер дора, коробкаш механик, магнитола. Ҳамаш 100%. Моторш чанда ака? Моторш 1616? Моторш 1 моторш 163. Газ бензин ая ака? Газ бензин документош чанд қай? 8 моҳ уҷат дора. Чанд сумаш мегӯен ака? 65 000 бо савдо мешавад. Як даст. Номери телефонтон чанд ака? 918 46 07 05. На бачо. Занг бизанед, қати ака савдо кунед. Опел Хаҷибек бачо. Солаш 94. Газ бензин. 4 та баллонаш пачка ҳай, талпак задагиай. Сиденикош чехол кашидаген, потолокш навай, люк дора. Пробегаш 460 000, кондиционер надора, коробкаш механикай, магнитола, электропакет нестай. Моторш 1.6 простой. Моторш 1.6 простой, модул хате. Камераторш пачка. Газ бензин ая? Газ бензин. Документоиш чанд қайқа? Документош бучидага. Чанд сум? 17 000 бо савдо мешавад. Я номери телефонам те ака. Я бор дига бугӯ шака. 985 64 40 39. На бачо. Занг бизанед. Ака Ҳасан номаш. Занг бизанед, савдо мешавад. Дайво Некси бачо. Солаш 96. Германский дай. 4 баллонш навай, 4 диска додагиай. Салонаш чехол кашидагиай. Пробег 661 000, кондиционер дора, магнитола, коробкаш механикай, люк надора. Моторш чанда ака? Моторш. Моторш 1.6 простой. Документош чанд қай дига ака? Документош 6 сола. Документош 6 сола. Чанд сумаш мегӯен ака? Чанд сум? Хеле гуфтен ака. 16 000 бо савдо мешавад. Номерои телефонтон чанд аст? 985 64 40 39 39. На бачаҳо, занг мезанем, қати ака савол кун.